ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаут тиҷик қарор доред ва мо обзори тоҷикии муҳорибаҳои ҷангаварони тоҷикро баҳратон пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. худи имрӯз дар баскетхоли шаҳри Москва мусобиқаи ASA 153 баргузор гардид, ки дар он 4 ҷангавари тоҷик баромад карданд. Сараввал турнири имрӯзаро Анис Яқубов бо дебюти худаш кушода эълон кард. Анис Яқубов ба рақиби худаш ягон имконият надода дар раунди якум бо усули буғӣ кардан ғалабаро ба даст овард. Анис Яқубов пас аз муҳориба гуфт, ки ӯ ин ҷо барои шикор кардан омадааст ва ҳар ҷангавареро ки ба ӯ пешниҳод кунанд, ӯ шикаст медиҳад. Барои ман як ғалабаи дигар лозим. Пас аз он ман бо ҷангаварони топ мубориза хоҳам буд. Ҳамчунин Анис ба мухлисони дар толор буда миннатдории худашро баён кард. набарди дигар каме мухлисони тоҷикро ғамгин кард, зеро Абдулҳамид Давлатов бо усули Кимура ё инқилат додани даст дар раунди дуюм аз рақиби худ Элхан Мусаев шикаст хӯрд. Ба Абдулҳамид гуфтаниям, ки ҳеҷ гоҳ роҳафтода нашав бародар, ғалабаҳои дурахшон ҳоло дар пешанд. инак набарди терминатори тоҷик Фаридун бар зидди Наталисио Филио. мисли ҳарвақта терминатори тоҷик ба муҳорибаҳои худ таҳти овози баланди мухлисони тоҷик мебарояд ва ҳамин тавр ҳам шуд. дар раунди якум ҳардуи ҷангаварон оҳиста ҳаракат мекарданд ва ҳамин тавр як лаҳза Наталисио ба пеш ҳаракат кард. пас аз он бошад Фаридун бо зарбаҳои худ ӯро ба кунҷи сетка бурданӣ шуд, аммо Наталисио аз зарбаи дасти рости Фаридун нокаут шуд. ҳамин тавр дар ин муҳориба бо усули нокаути техникӣ Фаридун терминатор Одилов аз дастаи Evolution Team Баёнов ғалабаро ба даст овард. бо ин ғалаба Фаридунро табрик мекунем. ҷангавари чоруми тоҷик Давлатманд Чӯпонов бар зидди ҷангавари бразилӣ як имтиҳони хуберо паси сар кард, зеро як муҳорибаи хубу тамошобобро онҳо ба мухлисони дар толор буда тақдим карданд. аммо бо қарори ҷудогонаи доварон Карлос Агуста Спарта бар Давлатманд Чӯпонов дастболо гардид. ба Давлатманд гуфтаниям, ки роҳафтода нашав бародар, бурду бохт аз ҷониби Аллоҳ аст, ғалабаҳои дурахшон ҳоло дар пешанд. хуб дӯстон, ба шабакаи мо обуна шавед ва пайгири хабарҳои нав ба нав бошед, чунки ҳамеша хабарҳои ҷолибро мо пешкашатон мегардонем. то видеоролики навбатӣ, хонаободу сарбаланд бошед.